дар маросими кушодашавии намоиши Тоҷикистон Ӯзбекистон дар масири дӯстӣ ва созандагӣ масъулини Осорхонаи миллии Тоҷикистон, намояндагони Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок доштанд. Зимни сухан ҳозирин иброз доштанд, ки дӯстию бародарӣ дар давраи ба истиқлолу озодӣ расидани ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон сатҳи сифатан нав касб намуд. Дар тӯли 30 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар муносибатҳои ду кишвар воқеаҳои муҳими таърихӣ ба амал омаданд, ки дӯстии тарафайн эҳтиром ва эътимоди баландро нишон доданд. Дар ин ҷода саҳми роҳбарони ду кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Мирзиёев Шавкат Мирамонович хеле бузург аст. Дар намоиши мазкур аз фонди Осорхонаи миллии Тоҷикистон як қатор экспонатҳои нодир, мусаввараву нимпайкараҳо, китобу аксҳо, гулдону армуғонҳо, қолинҳои дастбоф, лаълиҳои бо нақшу нигори шарқӣ, ҳамчунин тӯҳфаҳо манзури тамошобинон гардонида шуд. Як қисмати аз ин намоишро мусаввараҳо, китобҳо ташкил медиҳанд, ки онҳо аз мавзеъҳои сайёҳию таърихии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва китобҳои тозанашре, ки имкониятҳои таърихии ин ду кишварро яъне муаррифӣ мекунанд, пешниҳоди тамошобинон гардонида шудааст. Ва дар маркази намоишгоҳи мо нимпайкараи устоду шогирд, намояндагони адабиёти ин ду миллат, яъне устод мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ пешниҳод гардидааст, ва ки аз дӯстии таърихӣ доштани ин ду халқ ва ин ду миллати як сарзамин, як ҳудуд, яъне бозгӯ мебошад. Бояд гуфт, ки намоиши мазкур дӯстию бародарӣ, ҳамсоягӣ ва ҳамкориҳои тарафайни ин ду кишвари дӯсту бародарро бозгӯӣ менамояд. Ёдовар мешавем, ки намоиши Тоҷикистон Ӯзбекистон дар масири дӯстӣ ва созандагӣ дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон то санаи 20 июни соли ҷорӣ идома меёбад, ки хоҳишмандон имкон доранд аз намоиши зикршуда тамошо кунанд.